салом ба мухлисони дастаи дӯстдоштании ҳамаи мову шумо. Барселона баъд аз сеюмин ғалабаи худ дар 4 бозии охири чемпионат, Барса дар ҷадвал зинаи сеюмро ишғол карда дар ҳисобаш 54 имтиёз дорад. Гарчанде аз бозии навбатӣ 3 хол ҳам ба даст омад, нисбати бозии дастаи хави бозам гапу чап зиёд буд. Вақти охир бозӣ бо Селта барои Барса мушкил шудааст. Дар даври аввал ҳам то дақиқаи 81 дучори бох мешудем, вале 2 голи Левандовски ва 1 голи Кансело ахиран камбекро таъмин намуданд. Росташро гӯем, Барса арзандаи пирӯзӣ набуд ва дар Виго каталониҳо ба муқобилияти сахте дучор шуданд. Вале дар бораи ҳамаи ин баъди гуфтани ҳайати асосӣ гапро сар мекунем, аниқтараш баъди лайки қиматбоҳои шумо. Ин барои пешрафти кори мо мусоидат мекунад. Дӯстон, сарпарасти Барселона ва ҳамчунин сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. 11 нафараи асосии хави дар майдон чунин буд. дарвозабони асосӣ Тер Штеген барои омонии бозӣ аллакай дуюмин пайҳам баъди сеҳатшавӣ буд ва ӯ бозам гол сар дод. чоргонаи хатти дифоъро аз канорҳо Кансело ва Кунде пурқувват менамуданд. дар маркази дифоъ бошад ин маврид Кубарси ва Араухо буданд. девори асосии дифоъии Барса ахиран ба майдон баргашту дар ҳайати асосӣ Иниго Мартинесро иваз кард. чӣ тавре дар бозӣ маълум шуд, он қадар сахт виручатам накард. сегонаи маркази майдон аз Педри, Кристенсен, Де Йонг иборат буд. инҷо ба назарам барои Гюндаган пеш аз бозии муҳим дар Лигаи Чемпионҳо истироҳат дода шуд. Педри бошад тамоман ба худ монанд набуд. дар хатти ҳамла Роке, Левандовски ва Ямали бриллиант буданд. Роке ахиран баъди анҷоми муҳлати корти сурх бори аввал ба сафи асосӣ роҳ пайдо намуд. дар даври қаблӣ маҳз Педри дар сафи пеш бозӣ мекард, вале ин маврид поён фароварда шуд ва баъдан аз майдон ҳам бароварда шуд. ҳамин тариқ бозӣ аз аввал бо талошҳои баробар дар ҳамла давом ёфт. гарчанде Барса чун ҳар вақта бештар тӯбдорӣ мекард, вале дар ҳуҷум ягон кори соз аз дасташ наомад. ба ҳар ҳол дастаи хави бо фишори дуюмӣ сатҳи хешро пеш аз танаффус нишон дод. дар дақиқаи 45 Левандовски баъди қабули тӯб аз ҷониби Ямал бо як расиш дифоъгари рақиб Стерфелдро як тараф гузошт ва бо зарбаи дақиқ ба кунҷи дарвоза ҳисобро кушод. вале ҳисоби 1-0 баъди танаффус фавран тағйир ёфт. лидери дастаи Селта Яго Аспас ҳисобро баробар кард. пеш аз ин гол Ларсен ба Мингеса партоф кард ва ӯ тӯбро ба Аспас равон намуд. зарбаи Аспасро Тер Штеген гардонида метавонист, вале баъди рикошет аз Кунде ҳисоб 1-1 шуд. баъди баробар шудани ҳисоб майдонро бозии беранг аз ҳисоби талоши голзанӣ фаро гирифт. гарчанде кӯшишҳо зиёд буданд, вале ягон мухлис аз чунин ҳуҷумҳо кайф намекард. дар доми бозӣ ҳам талоши сахти голзанӣ ба чашм намерасид ва охири бозӣ бошад тамоман эҳтиёткорона буд. вале дар дақиқаи сеюми иловашуда гӯё барои Барса аз осмон ризқу рӯзӣ афтида бошад. шогирдони хави пеналти кор карданд. вақти будани тӯб дар ҷаримагоҳи Селта Белтрам мехост онро берун кунад, вале ба ҷои зарба ба тӯб нахост зарба ба пушти Ямал зад. Левандовски ба иҷрокунии пеналти рафт, вале дарвозабони Селта Гуайти зарбаашро гардонид. ба тақдири неки Барса дарвозабони Селта ҳардуи пойҳоро аз хат берун кард ва ҳамин тариқ сардовар ба иҷроиши такрории пеналти фармон дод. аз кӯшиши дуюм Гуита кореро карда натавонист ва ҳисоб ҳам 1-2 шуд. дар идомаи як нохалифии Мартинес дар дақиқаи 11 иловашуда ба дарвозаи Барса зарбаи ҷаримавӣ овард. хайрат ки Тапия ҳеҷ ба Месси монандӣ надораду Барселона ба пирӯзии минималӣ расид. ҳарчанд ки дар ин бозӣ Левандовски 2 гол зад ва беҳтарин бозингари дидор дониста шуд, вале ҳардуи голҳо аз меҳнати Ямали 17-сола ба даст омаданд. аз ин рӯ ин авраси тиллоиро бояд ки аз ҳозир тамоми нозу нузашро бардошт. агар бозиро хулосагирӣ кунем, Барса дар ин бозӣ танҳо дар дақиқаҳои охир ба пирӯзӣ расид, яъне даста бозам барои гирифтани 3 хол азоб кашид. проблемаи хатти дифоъ тамомшавӣ надорад. имсол дастаи хави танҳо дар 2 бозӣ зидди Осасуна гол сар намудааст. проблемаи кадриам метавонад ба ин сабаб шавад. масалан дар ин бозӣ Алехандро Балде, Маркос Алонсо, Серхи Роберто, Гави, Ферран Торес ва Жоао Феликс набуданд. аз тарафи дигар агар Барса бо азоб пирӯзам шуда бошад, рақиби навбатиашон дар Лигаи Чемпионҳо дар бозии охирон ба зур мусовӣ ба каф кард. азоб кашидани Наполи зидди Ҷенуа дар майдони худ барои 1 хол албатта
албатта ба фоидаи Барса мебошад, зеро ҳар қадар рақиб хаста шавад, ҳамон қадар хубтар аст. Хулос ки дар чемпионат Барса бо чунин рангу ҳол аз чемпионӣ барвақт бояд хаёлан ҳам даст кашад ва танҳо дар фикри наздикшавӣ ба Жирона бошад. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман ақидаи худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, бовар дорам ки ҷудкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TGро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.